салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳост дар радиои озодӣ. Дар ин нашри барнома дар бораи натиҷаҳои пешакии интихоботи Туркия, музокироти навбатии марзии Тоҷикистону Қирғизистон, дар душанбе фуруд омадани ҳавопаймое ки аз Мексика харидорӣ шудааст, ёрии Иттиҳоди Аврупо ба зарардидаҳои зилзила дар вилояти Суғд ва хабарҳои дигар мегӯем. субҳи имрӯз аксари расонаҳои ҷаҳонӣ ҳад заданд ки ба эҳтимоли зиёд президенти ояндаи Туркия дар даври ниҳоии овоздиҳӣ интихоб хоҳад шуд, зеро дар интихоботи рӯзи якшанбе ҳеҷ як аз номзадҳо беш аз 50% овозҳоро касб карда натавонист. Президенти Туркия Раҷаб Тайип Эрдоғон ки давоми 20 сол бо панҷаи сангинаш ин кишвар ройдора кардааст, дар маркази рақобати бисёр сахте бо рақибаш номзади эътилофи мухолифон Камол Қилиҷдароғлу қарор дорад. тибқи натиҷаҳои пешакии ғайрирасмии интихобот ки имрӯз нашр шуд, ба эҳтимоли зиёд 28 май даври ниҳоии интихоботи Туркия барпо хоҳад шуд. натиҷаҳои пешакӣ чунин аст ки Эрдоғон аз омори ҳадди аққали аксари овозҳо ки ғалабаро дар интихобот таъмин мекунад камтар ба даст овардааст, яъне 49.3% ва рақиби ӯ Камол Қилиҷдароғлу 45%. ин натиҷаҳоро аҷонсии расмии Анадолу нашр кард. дар марзи байни Тоҷикистон ва Қирғизистон музокироти навбатии мақомоти ду кишвар баргузор шуд. Зубайдулло Шомадов, сухангӯи ҳукумати Исфара, ба радиои Озодӣ гуфт ки ин мулоқот 14 май гузашт, вале ҷузъиёти зиёд надод. бино ба иттилои расонаҳои қирғизистонӣ, мулоқот дар маҳаллаи миёни деҳаҳои марзии Қаробоғи Қирғизистон ва Чорбоғи Тоҷикистон доир шуд ва раҳбарии ҳайати Тоҷикистонро раиси Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода ба уҳда доштааст. таъмини субот дар маҳаллаҳои сарҳадӣ, пешгирӣ аз сохтмонҳои ғайриқонунӣ ва муноқишаҳо, таъмини об ба аҳолӣ ва дигар масъалаҳо ба қавли Акипресс аз масоили асосӣ буд. давоми 2 соли гузашта сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон шоҳиди муноқишаҳои пурқурбониву пурхушунат ва талафоти даҳҳо сокинон шудааст. Human Rights Watch ахиран гуфт, дар муноқишаи сентябри соли 2022 аз ҷониби ҳар ду тараф ҳолатҳои наздик ба ҷинояти ҷангӣ сабт шудааст. мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон ба навиштаи Акипресс дар музокироти ахир ҳам ба таҳқиқи ҳодисаҳо даъват карданд, вале то ҳол ҳеҷ гоҳ на Душанбе ва на Бишкек натиҷаҳои таҳқиқоти худӣ ва ҳам муштаракро ба ҷомеа пешкаш накарданд. иттиҳоди Аврупо барои осеб дидаҳои заминларзаи моҳи марти имсол дар вилояти Суғд дар ҳаҷми 80,000 евро кӯмак кардааст. кӯмакҳо бо ёрии ҷамъияти Ҳилоли Аҳмари Тоҷикистон ба оилаҳое ки хонаҳояшон хароб шудаанд тақсим мешавад. бар асари заминларзае бо шиддати 5.9 дараҷаи рӯзи 23 март дар шимоли Тоҷикистон беш аз 2200 нафар осеб дид ва маркази зилзила дар фосилаи тақрибан 4 километр шимоли деҳаи Палдора ки ноҳияи кӯҳистони Масчо воқеъ буд. дар додгоҳи ноҳияи Ҳамадонӣ парвандаи латукуби гурӯҳӣ ки боиси марги як зан шудааст ба баррасӣ гирифта шуд. ҳодиса моҳи августи порсол рух дод. як сокини маҳаллӣ модари 4 фарзанд дар муноқишае бо оилаи ҳамсараш мавриди латукуби бераҳмонаи гурӯҳӣ қарор гирифт ва дар натиҷа 3 моҳ баъд фавтид. аз ин зан 4 фарзанд ятим мондааст ва ҳамсари ӯ бо гумони ташкили ҳамлаи бераҳмонаи аъзои дигари хонаводааш ба ин зан дастгир шудааст. ҷузъиёти ин ҳодиса дар барномаи имрӯзаи ахбори Озодӣ 4 соат баъд тақдим мешавад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. дар Афғонистон аввалин ҳодисаи гирифтории як кӯдаки 4сола ба фалаҷи атфол ва ё полиомиелит дар соли ҷорӣ сабт шуд ки аз бемориҳои сангин ба шумор меравад. Камол Шоҳ, намояндаи ЮНИСЕФ дар Афғонистон гуфт, ҳолати гирифтории кӯдак дар ноҳияи Бутикути вилояти шарқии Нангарҳор сабт шудааст. соли гузашта дар Афғонистон 2 ҳодисаи сирояти фалаҷи атфол сабт шуда буд. Афғонистон ва Покистон 2 кишвар дар ҷаҳон ва ҳам ҳамсояи Тоҷикистон мебошанд ки инҷо навъи ваҳшии фалаҷи атфол сабт шуда хатари сироят кардан ба кишварҳои дигарро доранд. ягона роҳи решакан кардани он эмкунӣ аст, вале ифротгароён дар ин 2 кишвар аз роҳҳои пурхушунат ва ҳатто куштор пайваста пеши роҳи кори табибон дар эмкунии кӯдакон зидди полиомиелит мешаванд.
ҳавопаймои боинг ки тоҷикистон бо $92 миллион аз Мексика харид ва боис ба вокунишҳои зиёд дар дохилу хориҷ шуд, субҳи 15 май ба Душанбе расид. дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори фуруд омадани ин ҳавопаймо дар Душанбе нашр шудааст. Боб Аллен, як масъули ширкати Nomadic Aviation Group аз шаҳри Сан-Бернардино, иёлоти Аризонаи Амрико, бо нашри акс аз дохили ҳавопаймо аз оғози парвоз ба Тоҷикистон хабар дод. Торнамои Flight Radar нишон медиҳад, ки ҳавопаймо соати 7:36 субҳи 15 май дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе нишаст. ҳукумати Тоҷикистон ҳанӯз дар бораи хариди ҳавопаймо ҳеҷ маълумот надодааст. аз рангу бор ва нашри нишони давлатии Тоҷикистон дар ҳавопаймои Boeing 787-8 Dreamliner маълум аст, ки ҳавопайморо махсус барои сафарҳои президенти Эмомалӣ Раҳмон хариданд. ин ҳавопайморо дар оғоз барои истифодаи раиси ҷумҳурии Мексика омода карда буданд, вале ӯ гуфт ба чунин ҳавопаймои гарон ниёз надорад. ва ҳоло қурби асъор барои имрӯз 15 май Бонки Миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро назар ба ҳафтаи гузашта каме поин оварда 140 сомонӣ муқаррар кардааст. қурби $1 амрикоӣ 10 сомонию 91 дирам ва 1 евро 11 сомонию 88 дирам аст. қурби пул дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. ин буд сархати чанд хабар. 4 соат баъд дар ахбори озодӣ вомехӯрем.